фаҳмидам ака, фаҳмидам. Ман қарздор ҳастам дар назди шумо. Иншоаллоҳ моҳи дигар ҳатман қарзи шуморо оварда медиҳам ака, беташвиш. медонед ҳоли фарди қарздорро танҳо худаш медонаду худои болои сари ӯ. Акаҷон, ҳатман қарзи шуморо медиҳам. Илтимос 10 ё 15 рӯзи дигар. Телефонашро кушт. намедонам ба кӣ муроҷиат созам, дар куҷо сарамро занам. рост будааст ки марди қарздор қадру қиматаш гум мешудааст. яъне ту маро дар назди ҳамкорон ба хотири қарзат шарманда мекунӣ. мардакҷон, лабай занакҷон. ман як хонаи ҳамсоя мерам мебинам. майли хуб. хоб мардакҷон. ҳеҷ хоб дар чашмонам асар намесозад. ин қадар сахт, сангин ва ҳолати пурдард будааст қарздорӣ. ба ҷои кор равам наравам намедонам. чанд сум арзиш дошта бошад ин марожни? чанд сум бошад ака? марҳамат акаҷон, аз 3 сомон то 5 сомон. ин тавр боша як дона 3 сомона ака. марҳамат гиред акаҷон, бениҳоят бомаза аст. ё худоё нафаҳмидам. ин маблағҳои пулӣ аз куҷо дар киссаи ман ҳастанд? ин аниқ кори ҳамсари ман аст, кори ҳамсарам. худоё ба ҳар як фард зани некназару раҳмдил насиб гардон. баъзан мо мардҳо хело ношукрем, хело.